Салом, ба ҳама хуш омадед ба канали мо. Дар ин видео мо бозию барнома установка мекунем, кор мекунем. Силка барои барнома дар поёни видео мешавад. Ҳоло дар ҷамои авферс нависондагӣ метавонем бозие ки установка кардем бозӣ кардесем ҳамонро интихоб кунем, ё ки ол ҳамаша бигирем, ё ки бозӣ, ё ки ҳам бозиё ҳам барномаро интихоб кунем. Ва боло бошед дариҷа баланси маро нишон дисад ки ман 31 сент дар ҳамин бозӣ кор кардам. Аз тарафи болои ҷа бозиё ки ҳама нархшон қиматтара ҳамёнро нишон дисад ва ин бозӣ нархаш $386 аст. Ҳамин бозиро бозӣ мекунед $386 кор мекунед ва бозӣ чанд қадаре ки нархаш қиматтар шид ҳамон қадар гузаштани миссиёи ҳамин бозӣ қиинтар шида мегирад. Ва бозии дигари бошад $449.98 аст. Ва ин бозии дигари бошад $5 аст. Поёнтар меоем инҷа дар бозию барнома ҳастад ва ин барномаи Alibaba-ро агар мо установка кунем 21 сент кор мекунад. ва барномаи дигари агар мо установка кунем 7 сент кор мекунад ва ин барнома дар компютерам ҳастад. ё ҳамин бозиро установка кунем $5.67 кор мекунад ва ҳамин хел бозиё бисёр аст. метавонем ин бозиёро дар инҷа установка кунем, пул кор кунем. поёнтар меоем ҷа апрос аст. агар мо апроса бигзарем 10 сент кор мекунад. ва поёнтар меоем оферт партнёр аст. бозиёе ки ай партнёрро ҳастад. дар инҷаро мо метавонем бозиёро установка кунем, пул кор кунем. ё якча мекушем мебинем кане чӣ хели бозию барнома ҳастад. инҷа аз тарафи дасти чап бозиёро моро нишон додесай, аз тарафи дасти рост боша нишон додагӣ ки дар кадом бозӣ чанд қадар пул кор карда мешавад. дар ин ҷараён бозию барномаро установка мекунем, пул кор мекунем. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷаро ва мегзарем ба таври дигари пул кор кунем. поён боша сурверс партнёр ҳаст, яъне саволу ҷавобҳое. дар инҷа мо метавонем дар саволо ҷавоб диҳем ва пул кор кунем. маи предложениеро интихоб мекунем. дар ҷа бозиёро нишон додесай ки мо бозӣ кардесем ва ҳозир ман ин бозиро бозӣ кардесам. ҳамира агар боли миссияша бигзарам $3 кор мекунад. ва ин дутаи дига иёшам ҳамин бозие ки ман истифода бурдесам. поёнтар меоем ҷа нишон додагӣ ки чӣ хел дар ин бозӣ пул кор карда мешавад. агар мо установка кунем 1 сент кор мекунад, 20 уровеньда бирем 3 сент кор мекунад. ва ин ама 20 уровеньда омадагӣ ман ҳозир 3 сент кор кардам. агар 50 уровеньда биём 6 сенти дига кор мекунад. уровени 100 биём 9 сент кор мекунад ва ҳамихе ҳамаша агар бигзарам ин охиронаш 1000 уровен 1.52 кор мекунад ва общи $3 мешавад. завершениро интихоб мекунем. дар ҷа бозиёро нишон медиҳад ки мо ҳамин бозиёро установка кардем ва чизе ки дар ҳамин ҷа гуфтагӣ мо иҷро кардем. ман ҳамин бозиро установка кардам, 8 уровенша гузаштам, 23 сент кор кардам ва дар ҷа нишон медиҳад ки ҳамин бозиро мо иҷро кардагием. наградро интихоб мекунем. дар ин ҷа бозингарои беҳтаринро нишон дисад ки дар 24 соат ҳамин ҷа бозида буридагиам. ва якум ҷора гирифта $25.60 кор карда якум ҷора гирифта ва дуюм ҷо боша ишам $25.60 кор карда иш дуюм ҷора гирифта. мегзарем ба таври асосӣ, яъне пулгирӣ. барои пуломна гирифтан поёнда вивос средстворо интихоб мекунем. поёнтар меоем ҷа нишон медиҳад ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломна бигирем. пуломна метавонем дар кашлоки PayPal бигирем ки минимал каш аввал $5, баъд $10, $20 ҳамхел меравад то $200 мешавад ва охирон бор ки пул гирифтанӣ шидем минимал каш $200 мешавад. ва пуломна метавонем бо дар Google Play бигирем ё ки Amazonда бигирем. поёнтар меоем бо метавонем пуломна дар Visa бигирем. ва Visa-дам ҳамихел ай $5 сар мешавад минимал каш. бо поёнтар меоем ва пуломна метавонем дар крипто кашлокҳо бигирем. метавонем дар биткоин бигирем. дар биткоинам минимал каш $5 ки 1000 сатош мешавад. ва метавонем дар Litecoin бигирем. дар Litecoin минимал каш 50 сент мешавад. дар Ethereum боша минимал каш $2.5. дар кашлоки Dogecoin боша даи боша минимал каш $1.5. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. то видеоҳои дигар.